Дилшодӣ? Қурбонӣ? Алиакбарӣ? Фарҳодӣ? Комилӣ? Э, ба ту ки ягане? Маём шуд. Сага ма аймол оварда будам, аймол. Ма гуфтам, ки сага хушум нигаҳ кунед, сага саги молиай. Ина сага касе дизида. Инам қап. Қишлоқи болоро рафтум, кофтум, охи дар ягон ҷо нестай. 100 бор гуфтам, ки сагози хонада омахта нест, занакҷон, ҳошта ба саг бигӣ. Сага хушум нигаҳ кун. Ин саг бавҷа гов моли мара ки нигаҳ мекунад? Охи, мардак, худмам зиқ шидам, чӣ кунам, мардакҷон? Охи, ҳам саг саги хуб буд. Охи, мардак. Чо кардӣ, хубҷон? Ман сага ёфтум. Куҷо дай саг? Дар хонаи ҳамсояя. Дузида ҳамсоя. Э, бута рафтӣ, бута, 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 бута рафтӣ. Куҷо дай, нишон те мара, дар куҷое? Хонам сага. Ҳамсоя айба намедонӣ, ки Се дузида. рӯз аст, ки бӯи гул наёмад, чароғи гул наёмад. Э! Ҳамин буд. Чӣ буд, ака? Чӣ ба ту саги мара дузидаӣ? Чӣ хели саг, ака? Ина саг, саг, саги ма яка изолӣ мекаши. Сага ма аймол овардагам, ту сага медизди, дабари ҳамсояга ти изолӣ мекашӣ. Эй, чаро қаши худ мо ҳамсоем? 20 сол. Ба тар саги мара надидӣ? Дузидаи саги мара. Э, саги маю. Саги май. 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 Э! Саги мӯли, саги май яка. Э, мугамбо, ҳамин саги ту нар буд ё мода? Саги ма нар. Ай, сарат бимона. Шиба? Ой, модай. Модай? Не, ки ҳам саги ман ку ё қанари набуд. Марҳамат кунед, колбасаи копчёный дорем, салями дорем, наврӯзӣ, истиқлол, докторский. Шумо да чӣ дар кор? Ҳеҷ не. Москва, щедрое лето дорем, ҷавони нафс. Шумо да чӣ хизмат кунед? Печенье дорем, марҳамат, ина шоколад дорем. Ман ҳамин гуфтагиёта ҳамаша дорум. Ман аз ягон чӣ кам нестам. Ман дошёна хона дорум, не ки дар ӯ хони холӣ ме чӣ кор мекунам? Мошини Лексус дорум, не ки як кас набоши, ки вайро савор кунам дар вай. Ҳамин колбасҳои гуфтагӣ чанд намуд дар холодильник ҳаст, пур, не ки охи як кас набошад дар ӯ хона, дар ӯ хони холӣ кӣ мехӯра? Барои ҳама мегӯм, шумо ягон пишакча надорем? Ҳамн колбасаро мебурам, як кусокша даҳаи пишакда мемонаму даҳаи худамда, даҳаи пишакда мемонаму даҳаи худамда. Бо камкам ям мяу мяу гуфтан гира, бо та вақти хуш мешава. Охи, шумо пишак надорем? Дорем. Ку? Мяу. Ин дугонам куҷо шид, дер кард? Ҳой, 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 ҳой! Ту чӣ, ай ҳой метарсӣ? Не, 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 зур, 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 боби, зур, бобию, бобиҷон. Лавай. Ина миро меҳнат карда сохти, а? Ҳоя. Ҳою сохти, а? Ҳамиро як фикр накарди, ки я аккумулятор бумонӣ, ҳамин худаш гуд гуд рафтан буна мегира? Аккумулятор бичаспонем, худаш ҳой бихӯра. Ҳо, худаш ҳой бихӯра, бро. Ҳо, аба аккумулятор ки часпонди, иди двигатель дар корай. Во, двигатель бо бурои чӣ? Э, ту чо мекунӣ ҳою аккумуляторо? Ҳа, бай духтаро дидаси? Ҳо, дидим, ча. Ана, бачам, бара дили вай духтаро биё, зиндагито овод кун, фаҳмидӣ? Фаҳмидам, фаҳмидам. Чӣ бугум, ша? Бара аввал ба адабона салом бите. ана баъд охи номшо намедонӣ, я номи хушрӯаке бугӯ ки маъқул шавиша, фаҳмидӣ? Шит, я тормоз ку, тормоз ку. Ҳозир, ҳозир, ҳозир. Тормоз ку. Ана. Шит, бидав. Шит, шит, шит. Холи ҳиндуяш ба зери сояи сарви суман оҳувони чашми масташро чӯпонӣ мекунад. Вон дигар холе ки мебинӣ чӯ дар кунҷи лабаш зангии кони шакарро посбонӣ мекунад. Ассалому алайкум, гулмоҳии холдорак. Во алайкум барсалом, лаққамоҳии бурудорак. Илаҳами як ҷавонии дигарам як тайлоқам фарбеҳ кардам, мефурӯхтам, тӯи ту палангҷону гузаронда мешид. Ассалому алайкум, боби. Омадӣ, омадӣ, биё, биё. Ва алайкум барсалом. Боби. Лабайҷон. Шаби дароз ку? Анами дандон. Ҳам хел дар кард, дар кард, дар кард. Мегум бирам биканумша. Ваҳ, бача. Оне ки пул надорам, пул надорам. Э, нобуди пул. Бо ман хиёл кардам ту мегӣ шави дароз ман дар фикри арӯс будум. Не, дандон дар кард, дандон. Вой. Пулша бирам биканум биём. Ман шави дароз дар фикри зантии и бачаам, и боша шави дароз дар фикри дандонканӣ. Э, бача. Охи роҳати дунё зану дандон бувад гуфтиян. Ман туро дар фикри зантиюм. Ту боши дандон меканум. Тоқат ки як ҳафти дига. Агар дандон кирхӯрдагӣ боши чӣ? Офе. Пул те биканум. Шит, шит, майлиш, майлиш. Чақ кун дандон ту бикан, бихел биё. Ана ки дидӣ бо дар тақдират як пули калонай. Ман танга болои танга ҷамъ кардасам ки туро зан бутам. Ту боши пуло дар ким куҷо сарф кардасӣ? Бихабита. И пуло бибар. Дандон ту бикан, пули дандонкан бите, издачиша бигӣ биёр дарав. Издачи биёрам? Ҳа. Майли. Ба ҳамша дур накунӣ. Майли, майли. Чахон. Майли, майли. Бидав. Э, вой. Пул дар куҷо сарф меши охи? Ҳами якта мошини ай ҳама дар кори рӯзи той ала ҳами мошин меша, ана ҳами мошин. Бибинем ку чӣ хел. Ҳа, омадӣ? Дандону кандӣ? Дандон канум. Сар, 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 сар. Дар кидаса. Баша. Мефаҳмӣ, дандон кани осон буд охи, бача. Инсико бибинам, инсико бибинам. Дандони кандагӣ та. Қандон тузам, қандон. Е, бача. О, ту якта дандони кирхӯрда доштӣ ку, барои чӣ дуташа кандӣ? Охи ҳамин дандони касалиро кан, пуло додумша. Ҳа, ҳа. Коф, коф ки сдачи неёфт. Ҳа. Гуфтум ки сдачи дода ки наметонӣ, анам ҷои сдачида як дандони дигарам бикан. Ё, ки Эй, соҳиби бача! Биро хел, биро бачата соҳиб шав. Шумо бача биро чақо. Ҳамин бача калон кардагит. Барои чӣ гиря дорӣ? Инами отамайку, отам. Инами ду бор паи ҳам зад мана. Барои чӣ ду бор бесабаб? Сабабаш чӣ буд? Сабабаш? Инами бори якум ку. Инами рӯзномаи маро нигоҳ кард. Ҳами ҳами боҳоҳои дури дида ку қарш кард. Барои ин ҳами боҳои дури дидан қарш кардан ку ба зад ма. Дуюмбора барои чӣ задакта? Дуюм маротиба вақте дид ки ин рӯзнома Рӯзномаи кӯҳнии давраи мактабхониҳои худаш буда.